салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. оғоз мекунем. идомаи ҳангомаҳои варзишии имсола дар Токио 2020. Эшли Барти ракеткаи рақами 1 ҷаҳон аз варзиши теннис дар муҳташамтарин чорабинии варзишӣ бозиҳои олимпӣ дар даври аввали рақобатҳо ба таври ҳангомавӣ шикаст хӯрд. Зурҳо ба қавле ақаллан камтарак дер бой диҳанд. ҳоло дар саҳифаи иҷтимоии фазои варзишии теннис ҳамин мавзӯъ сермуҳокима аст ва мухлисон аз боварӣ надоштанашон нисбати шикасти Эшли Барти ҳарф мезананд. рақиби аввалину охирини Барти дар ин рақобат теннисбози испанӣ Сара Сорибес буд ки бо ҳисоби умумии 4-6-3-6 дар муқобили ӯ шикаст хӯрд ва бо гузораи ҳамагӣ 3 рӯзи кушодашавии олимпиада ракеткаи рақами 1 ҷаҳон ба хонаи худ баргашт. Барти дар муқобили ҳарифаш аз ҳисоби идораи тӯб ва дақиқ иҷро кардани зарбаҳо шикаст хӯрд ки Эшли дар умум 53% зарбаҳои дақиқ дошт, ҳарифаш бошад 83% нисбати Барти бартарӣ дошт. ҳамчунин дар ин баробар Барти ба амали 55 иштибоҳ роҳ дод ки ин ба теннисбози испанӣ бартарӣ ҳадя мекард. бартарии ин навбат насиби Барти нашуд. аз ин рӯ гудбай Токио барои Эшли Барти. дирӯз гумонам хушбахттарин оилаи дунё ҳамон хонае буд ки акаву хоҳар дар 1 соат ба гирифтани медали тиллои бозиҳои олимпӣ сазовор шуданд. бозиҳои олимпӣ дар қатори ҳангомаву шикастҳои ғайриинтизор сарфарозиҳои ғайриоддиеро нишон медиҳад. ду ҷудочии ҷопонӣ дар навъи варзиши ҷудо ба гирифтани медали тиллои бозиҳои олимпӣ сазовор гардиданд ки ҳарду акаву хоҳар ва ё узви як хонаводаи ҷопонӣ буданд. Ута Абе ҷудочии ҷопонӣ дар вазни то 52 кило миёни бонувон ҳарифи фаронсавияш Амандин Бушарро мағлуб сохт ва медали тиллои мусобиқаро соҳиб гардид ки пас аз чанд лаҳза бародари ӯ Хифуми Абе ҷудочии гурҷӣ Важа Маргвелашвилиро шикаст дода чемпиони вазни то 66 килои мусобиқа эълон гардид. ду медали тиллои бозиҳои олимпиро ки варзишгарон аз ким кадом давлатҳои бузург барояш Токио рафтанд аъзои як хонавода соҳиб шуданд. пойгоҳи хабарии Киодо иттилоъ медиҳад ки дар таърихи ҷопон онҳо аввалин узви як хонаводае мебошанд ки дар як рӯз ба гирифтани медали тиллои бозиҳои олимпӣ сазовор гардиданд. ҳоло кулли ҷопон аз муваффақияти онҳо ифтихор мекунанд. аз як хонавода 2 нафар медали тиллои бозиҳои олимпӣ гирифтанд. аз Россияи беш аз 150 миллиона нав якто. футболи бозиҳои олимпӣ зери сояи чорабиниҳои бузурги футболӣ андаке пинҳон мондааст, вале он ҷо ҳам ба қавле гапҳое мегузарад ки аҷиб аст. дар бозӣ миёни дастаҳои Олмон ва Арабистони Саудӣ як ҳодисаи аҷибе рух дод. ҳайати олимпии мунтахаби Олмон дар ин дидор мунтахаби Арабистонро бо ҳисоби 3-2 шикаст доданд. баъди бозии ҳамлагари мунтахаби олимпии Олмон Макс Крузе баландгӯякро гирифта дӯстдоштаи худро даъвати ҳамсарӣ кард. дар экранҳои телевизионҳо дида мешуд ки Крузе чӣ гуна тариқи баландгӯяк дӯстдоштаи худ бо исми Диланро даъвати хонадорӣ мекунад. албатта коргардон духтаракро дар минбар пайдо накард ки ба мову шумо нишон бидиҳад, вале расонаҳои хабарӣ баъдан маълум карданд ки ҷавоби духтарак ба пешниҳоди футболбоз мусбӣ будааст, яъне ӯ ба ин даъват розигӣ додааст. пироҳане ки футболбоз ба бар кард пеши он бо забони курдӣ ман туро дӯст медорам навишта шуда буд. баъдан маълум шуд ки Дилан яъне дӯстдоштаи футболбоз аз қавми курдҳо аст. ин қиссаро ба дӯстам нақл кардам ва он гуфт ки он ҷо мусобиқаи варзишӣ аст ё хонаи бахт. дастаи Спартаки Москва дар аввалин дидораш дар бозиҳои Премер-лигаи Русия аз дастаи Рубин шикаст хӯрданд. вале мухлисони ин дастаи мардумӣ сарояндаи машҳури рус Максимро ки бо сабаби COVID-19 вазъи саломатиаш нигаронкунанда аст дастгирӣ намуданд. мухлисони дастаи Спартак суруди «Оё ту медонӣ» ё «Худ знаеш ли ти» сарояндоро ҳамчун як рамз ё худ як нав гимни дигари ин даста қабул карда буданд. Не стало так легко дышать в открытое окно и повторять. бештар дар бозиҳои дастаи Спартак пеш аз оғози рақобат дар минбари майдон оҳанги суруди мазкур садо медод ки онро садои маҳзуни Максим пурра мекард.
ҳоли ҳозир чӣ гуна гуфтем Максим бо сабаби гирифтор шудан ба бемории ковид вазъи саломатиаш хеле вазнин арзёбӣ мешавад. аз ин хотир мухлисон як мисраи аввали ин сурудро дар овезон навишта болои майдони хонагии дастаи Рубини Казон овезон карданд ки он ҷо чунин навишта шудааст: бо ту будан одат кардаем. ин ба сифати дастгирии сароянда Максим аз ҷониби мухлисони Спартак буд. мо баронем ки бигзор Спартак як узви хонаводаи худро аз даст надиҳад. Криштиану Роналду, футболбози машҳури португалӣ, рӯзи 25 июл аз рухсатӣ баргашт ва имрӯз қарор буд ба тамринҳои даста ҳамроҳ мешуд. баргашти Криштиануро аз рухсатӣ на танҳо дар Ювентус, балки кулли ҳаводорони футболи ҷаҳон интизор буданд, чун гап овозаҳо дар мавриди гузаришҳои трансферии ӯ баъди баргашт аз рухсатӣ зиёд буд ва ҳатто мегуфтанд ки Роналду баъд аз рухсатӣ ҳатман ба дастаи дигар мегузарад. гуфта мешавад ки фарду мулоқоти рӯбарӯи ӯ бо президенти бошгоҳ Андреа Анели баргузор мешавад ки он ҷо мавзӯи ояндаи футболбоз баррасӣ хоҳад шуд. Массимилиано Алегри баъди баргаштан дар бораи Криштиану дар ҳеҷ ҷой даҳон намекушод, вале чанде қабл хабарҳои дар расонаҳо нашр гардиданд ки Алегри бо Криштиану суҳбати телефонӣ кардааст ва ӯро барои дар даста боқӣ мондан бовар кунонидааст. Павел Недвед, ҷонишини президенти бошгоҳ, дар дирӯза нишасти матбуотиаш ба боварии Том гуфт ки Криштиану дар даста боқӣ мемонад. ин тобистон ҳамагон трансферҳои ҳангомавӣ интизор буданд, вале хабару ҷанҷолҳо оид ба ин мавзӯъро расонаҳои иттилоотӣ бофтанд. он ҷо дар ин бора ҳеҷ гапе нест. на Месси аз Барселона меравад, на Роналдо аз Ювентус ва на Манчестер Сити дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб мешавад. инҳо ҳама бофтаҳои журналистон ҳастанд. баҳси муболиға карда гӯем 100-сола ахиран тақдираш ба дасти футболбози дастаи Манчестер Юнайтед Мейсон Гринвуд афтодааст. аз Жозе Мауриньо сар карда то Юрген Клопу сер Алекс Фергюсон масъалаи миёни Роналдо ва Месси кадомаш беҳтарин футболбоз буданро ҳал карда натавонистанд. дирӯз Гринвуд ба гуфте ҳал кард. ба ӯ гумонам суол доданд ки кадомаш футболбози беҳтарин аст. ҷавоб додааст ки Месси. аз ҳама ҷои аламовараш ин аст ки Гринвуд андешаи худ не, балки андешаи маъмулии бузургони футболро моли худ кард. ӯ ҳамон сухани ба қавли қулабии Месси аз сайёраи дигар асро боз як бори дигар гуфт. барои ман Месси футболбози беҳтарини ҷаҳон аст. ба фикрам ӯ воқеан аз сайёраи дигар аст. Роналдо албатта рӯҳбахш аст, ҷисман пурқувват аст, вале Месси дар дигар сатҳ қарор дорад. ба натиҷаҳои дар Барселона ноил шудаи ӯ бингаред ва боз ахиран ба мунтахаби Аргентина низ муваффақ шуд, гуфтааст Мейсон Гринвуд. касе ҷои шаҳри ин хабар навиштааст ки баъзеҳо тӯбро аз тарбузу бананро аз ким кадом чизҳои дигар фарқ карда наметавонанд, боз гап мезананд. футболбози тоҷик ба премер-лига рафт, аммо ин премер-лигаи Англия не, балки премер-лигаи Русия мебошад. ин футболбоз Ҷамшед Махсумов ном дорад ки ба дастаи Химкии Русия гузариш кард. Ҷамшед Махсумов аз синни 7-солагӣ дар мактаби варзишии ҷумҳуриявӣ зери назари мураббӣ Сафаралӣ Раҳмонов ба машқи футбол сар карда билохира ба дастаи ҷавонони Истиқлоли Душанбе қаҳрамони футболи Тоҷикистон роҳ ёфт ва як дафъа дар ҳайати асосии ин даста низ бозӣ кард. Химкии Русия бошад яке аз дастаҳои миёнаҳоли чемпионати Русия мебошад ки ҳоли ҳозир сармураббигии онро мутахассиси тоҷику рус Игор Черевченко бар зимма дорад. Ҷамшед ҳоло 22 сола аст ва ӯ имкон дорад ки дар премераи Русия ба дастовардҳои зиёд ноил гардад. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.